بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Гузаштагон, авлод, аҷдодҳоро раҳмату мағфират ва аз Аллоҳи меҳрубон хоҳони ӯ ҳастем, ки бародари мо Мансура ҳамроҳи хонумашу фарзандош ҳамеша дар ҷодаи ҳам раҳмату ҳам исматиш Худо нигаҳ дорад ва падараш, ки бисёр як нияти хайреро дар пеш дорад барои адои ҳаҷ, Худованд сафари хайру Аллоҳ ин ибодата аз ин падари бузургвораш қабул гардонаву бо сиҳату саломат рафтаву омадана Аллоҳ насибшон гардонад. Худованд тамоми бародарое, ки иродаи ҳаҷ доранд, Аллоҳи меҳрубон сафарҳои бофайзу ибодатҳои қабулро насибшон кунад. Бародарои азиз ва гиромӣ, як чиза ҳамеша дар ёд дошта бошем. Дар ёд доштан ба маъное ҳаст, ки ман қаблан ки ин чиза гуфтам, ба хотири он ки аз зеҳнотон ҳамин чиз дур набошад, ки дар ҳар ҷое ки ҳамин мусулмон сарҷамъ нишаст, сарҷамъ, ин оғози мо, алҳамдулилла, сарҷамъ нишастем, новобаста ду касем, се касем, чор касем, фарқ надорад, алахусус бо ин хел нафарҳои бештар қатӣ, як чиза фаромӯш накунем, ки замонҳое ки пайғамбармон ҳаёт буданд, агар яке мулоқоти асҳоби пайғамбар ба якеш мешид, вақте суҳбатошонро тамом мекарданд, ахир дар сураи Валасрам мехондану: «Валаср, инна линсана лафи хуср, илла аллазина аману ва амилу солиҳат ва тавасав билҳақ ва тавасав биссабр». Ҳамин ояти Қуръони, сураи Қуръонро мехондану баъд якдигар ҷудо мешиданд. Пас, бародари азиз, маъно ине, ки мо ҳам дар куҷое ки сарҷамъ омадем, бояд аз рӯи инсоф, аз рӯи инсофмон мо як ҳадиси пайғамбари Худора ё як ояти Қуръона баъди, гӯем ки ина баъзе маслиҳатҳое ки шуд, тамом шуд, бояд бихонем, бояд бихонем, яъне зарур аст, ки бояд мо анҷом битему, баъд дуову дуруд мо накунем, баъд берун шем. Мо ҳадис аз пайғамбармон дорем дар ин боб, ки ҳабиби Худо, агар мо ба шарти мавъиза накунем дар ҳамин ҷа, ё ҳамин омадему хӯрдем, фақат роҳат кардем, дигар кардем, вале чизе аз сухани Худо расул нагуфтем, ҳабиби Худо мегӯфт, ки мо мин қавмин яқумуна мин маҷлис ла ядкуруна Аллоҳа фиҳи илла қому ан мисли ҷифати ҳимор ва кана лаҳум ҳасра. Шумо бинед, ҳар гоҳе ки умматони ман аз як маҷлис бе ёди Худову расул аз ҷошон баланд шиданд ва хонадони Мансура тарк кардану бидуни шунидани сухани Худову расул, ҳабиби Худо чӣ гуфт? Аҷиб як масъале зада гуфт: ан мисли ҷифати ҳимор. Бин, як гӯем ки тасаввур кунем, ки дар ҳамин дастархон, ҳамин қад дастархони зебое, ки ҳама нӯшу неъмати ширинтару болаззаттарин вуҷуд дорад, мегӯяд, дар ҷои ҳамин шумо як хари мурдаро тасаввур кунед. Пайғамбар мегӯяд: қому ан мисли ҷифати ҳимор. Ҳамин ҷои ҳамида як хари мурда пур аз наҷосат, шумо дар гирди ҳамун будену баъд баланд шидед. Ва кана лаҳум ҳасра. Як соат ҳозир мо нишастем, анами як соат, гуфт, шумо барои анами як соати аз ҳаёттон рӯзи қиёмат ҳасратӣ мешед. Анами лаҳза лаҳзаи ҳасратие, лаҳзае ки, мақсад гӯем, хеле шумо ҳамира бефоида сипарӣ кардед. Барои ҳамин, Худо раҳмат кунад хоҷа Ҳофизам, мегуфт: Дар он маҷлис ки сухан аз майу маъшуқ нарафт, ки ҳамон бонгаҳи говхарон хоҳад буд. Аз майу маъшуқ ки суҳбат нашид, хоб ира гуфт бонгаҳи говхарон аст гуфт. Барои ин бародарои азиз, ҳар як лаҳзаҳомонро бояд мо ғанимат бишуморем, ки гуфти ҳамун хоҷа худо раҳмат кунад шайх Муслиҳиддини Саъдира, ки эй ки бар пушти заминӣ ҳама вақт они ту нест, дигарон дар шиками модару пушти падаранд. Бинем, ӯ поколение нав бигем, дар шиками модару пушти падар интизоранд, ки кай ҷора холӣ мекунӣ, онҳо биёянд. Шумо ғаниматен мегӯяд, ва ҳамин умртонам фурсати умр азиз аст, азизаш дорӣ. Ҳар нафас гавҳари ноёб, ту арзон мафурӯш. Лаҳзаҳои ҳаётона мега арзон мафурӯшед. Арзон ба маъное ки аз ёди Худо Расул дурш нагирем. Барои ин ҳар ҷо бошем, бародар азиз, ин фақат ба як маъракаи ин чортанӣ нест. Шуморо Худо оли умр бита, шумо дар хонаотон хатнасурӣ доред, дар хонаотон духтаротонро шавҳар метиҳед, бачаакотонро зан метиҳед. Хоб, ин маҳфилҳои шумо бояд ҳамин маҳфил бошад. Маҳфилҳои шумо бояд ки аз ҳаром кардаҳои Худо холӣ бошад. Ҳар чизеро ки қаҳри Худо ҳай, ғазаби Худо ҳай, одами муъмин ва мусулмон бояд дар худаш роя роҳ надиҳад. Шумо розиен ки, бародарои азиз, агар савол шавад, ту розие ки шайтон аз ту хушнуду розиву Худо болои ту қаҳру ҷабборӣ дорад? Ҳаминро кадом одам қабул мекунад? Худо норозӣ, шайтон розӣ. Агар мо, бародари азиз, маҳфиле дошта бошем, ки дар уҷа ризогии Худо бошад, барои мо муҳимтар ҳамин аст, муҳимтар ҳамин аст. Ва ҳатто Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам моҳоро дар ин нишастмон, ки Абу Мусои Ашъарӣ, яке аз гӯем саҳобаҳои ҷалилулқадри Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, ки ҳадис ҳадиси ҳам Бухория муттафақун алайҳ аст, ҳам ҳадиси Бухорӣ, ҳам ҳадиси Муслима, гуфт аз пайғамбар: иннама масалу ҷалиси солиҳ ва ҷалиси су ка ҳомилил миск ва нофихил кир, имма ан юҳзияк, имма ан табтоа мин, имма ан таҷида минҳу риҳан тайибатан, ва нофихул кир имма ан юҳриқа сиябак, имма ан таҷида минҳу риҳан мунтинатан. Пайғамбар мегӯяд, мисоли шумо, яъне меозине мисоли мо ҳозир, ҳамин ҳамнишинии мо, мегӯяд, ҳамчунон аст, ки шумо дар дукони атрфурӯшед. Ҳозир шумо дар дукони атрфурӯшед. Имма ан юҳзияк, имма ан табтоа мин, имма ан таҷида минҳу риҳан тайибатан. Мегӯяд, дар дукони атрфурӯш вақте инсон ки ворид шид, ё атрфурӯш ягон ҳадияш метаҳад аз атр, ҳаминро бародари азиз аз мо ҳадия, ё ин ки ҳадияш надод, худаш харидорӣ мекунад, табтоа мин, ё аз уҷа ягон атр мехарад, атршам надод, атрам ки нахарид, таҷида минҳу риҳан тайибатан, мегӯяд бӯи хуши ҳамун дукон дар машомаш мезанад ку. Бинед, шумо агарчанде ки, бародари азиз, он чизеро ки ман мехонам аз ҳадис, агарчи ҳадисам ки надонем, вале шумо аз маънои ҳадис роҳат мекунед. Дар фаҳми ҳадис иншоаллоҳ шумо дарк мекунед. Ва агар Худо тавфиқтон дода бошаву агар ҳақиқатан пайравӣ аз Расулуллоҳро дошта бошед, ин чиза барои худтон дастурамали ҳаётӣ қарор медиҳед. Мегӯн, охи ҳамун мардак чизеро хон, аз забони пайғамбар хон, аз забони ҳамун касе ки мо дар даруни қалбҳомон муҳаббати ӯра мисол хонаи алоҳида додагием. Вале агар ин маҷлиси мо акси ин бошад, инҷа дар ҷои ин шишаҳо ҳаром кардаҳои Худо мондагӣ бошад. Хоб, ва дар инҷа мисол моҳо ҳар расти ханда, чақ-чақ, хоб, гапҳои беҳуда, фаҳш, ё ин ки агар боз ягон Бадбахтӣ аз ида калонтаракш боша, ягон сароянда бо раққосаҳош, дигар дигар. Пайғамбар гуфт, ки ин манзара, гуфт, كنافخ الكير, ҳамчунон аст, ки ту дар дукони оҳангарӣ, дукони атрфурӯш дар нестиу, дукони оҳангар дарӣ. إما أن يحرق ثيابك. Мегӯяд, дукони оҳангара маҳсулаш ҳамияй, муомилаш ҳамияй, ки ё либосат месӯзад дар дарунаш, ё чи, агар либоса эҳтиётам кардӣ, تجد منه ريحا منتنة, ё бӯи бади оҳан дар машомат мезанад, ё бӯи бади угол дар машомат мезанад. Мега, пас инсони оқил бояд чӣ кор кунад? Ака, худаш ҷидо кунад, кадомаш барои беҳтаре: дукони оҳангар ё дукони атрфурӯш, кадомаш барои ӯ хайрае? Гуфти ҳазрати Мавлавӣ, оқил мега, вақте гап дар бораи оқил меравад, гап дар бораи одами бо ақл меравад, мега, медонед, ки оқил кияй? Оқил зи кароҳат саломат монад, гар марди раҳи ҳаққи гунаҳкор бошад. Мега, оқил он касе, ки зи кароҳат саломат монад. Мега, ҳар чи ки гуноҳай, аз ӯ хча ки дур гирифт, бифаҳмед, ки оқилай, бифаҳмед, ки ин одам одами зиракай, бифаҳмед, ки ин одам ҳақиқатан одами мақсад чи аст, дӯстдори охиратушу ободкунандаи охират шай. Ҳамин, бародарои азиз, агарчанде ки андакам дар гирди ин ба шумо баёнам карда бошем, вале камам гуфта бошем, гӯш бояд ки бишнавад инро. Барои ин, агар хуб диққат дода бошем, худо хоҳад, мо аллакай медонем, ки бояд дар куҷо бошем. Мо дар сураи Фурқон дорем, аз оятҳои, валлоҳу аълам, 62, 63 сар мешавад, то 73-ра меяд, ҳафт сифати ибодурраҳмон. Баъзеҳо ну мегӯянд, баъзеҳо 11 мегӯянд. Хоб, Худо мегӯяд: وعباد الرحمن меояд, الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Хоб, яъне сифатҳои ҳамин муъмина мегӯяд. Худо мегӯяд, бандаҳои Раҳмон киёҳанд? Худо ҷидо мекунад. Оли бин, ҳаминҷо ҳамамон даъвои бандагии Раҳмон дорем, яке Худо мегӯяд, агар ҳамин сифатҳо дар шумо бошад, шумо бигед, ки бандаи Раҳмонем, лекин набоша, нагем. Яке аз амоно: والذين لا يشهدون الزور. Бинед, وإذا مروا باللغو مروا كراما. Худо мегӯяд дар сураи Фурқон, мегӯяд, бандаи Раҳмона як хислаташ ҳамие, ки لا يشهدون الزور, ҳеҷ вақт дурӯғ намегӯяд. Баъзе муфассирҳо ба ин бурданд, ки дурӯғгӯ нест. Баъзе муфассирҳо гуфтанд, ки يشهدون الزور ба маънои маҷлисе, ки дар ӯ маҷлиси ботилай, маҷлиси фисқай, маҷлиси, мисол, бисёр бадбахтонай, дар он ҷо иштирок намекунад. Вақте иштирок накард, ин бандаи Раҳмонай. Хай, Худованд бозам имонотона комил кунад, бародар азизу. Худо бедарду беғам нигаҳтон дору. Ва дар баъзе ҳамин маъракҳое, ки мерем, мешинем қатъиян, устод, аз ҳамин сафаре, ки мо доштем, ина як моҳ ҳам шояд зиёд шид, ягона чизе, ки ҳамин моро дарманд мекунад, ҳамин фитнаҳо, ҳамин фитнаҳое, ки имрӯз ин мардуми моро. Э, бародари азиз, оли баъзе одамо имрӯз катагӣ мекунанд, дар даруни масҷид мераванд, қатино баҳс мунозира мекунанд. Оли барои як одама ба масҷид овардан иҷа меҳнату заҳмати кин киёҳай, ки инҳо, мисол, ба масҷид омаданд. Инҳо ба ҷавонишон нигаҳ накарданд, ки имрӯз барои ҷавонои мо ҳозир дар фисқ рафтан, ҳамин гуфти тоҷикои мо, дукарадуай, ҳамаи ира як ҷониб мондану омадан дар масҷид. Яки баъзе ҳамин одамое, ки бигем, бадбахтам, бигем, камтар бо худомон нороҳат мешем. Хоб, ки мисол меян, вақте ҳамин бачаҳоро дар дилҳошон дудилагӣ мепартояну бачаҳоро, мисол, нисбати якдигар бадбин мекунанд. Мо шогирдҳое доштем, ки ба номи Худои меҳрҷӯй, пӯшида нест, ҳамонҳо аз мо рӯ гардонданд, рӯ гардонданд, ки мисол, чӣ ҷои рӯй гардонданай? Ки ту мисол ман сабаби ҳидояти ту шида будам. Тура имрӯз ким кадом чизе мисол дар даруни ҳамин майнаи сари беҷои ту, бефаҳми ту хоб ҷой карду, ту имрӯз ҳатто ихлоста ай нафарҳое ки бигем ҳатто устодоитан аз онҳо ихлосотона кардем. Вале ин чиз бадбахтӣ дора. Мо майлаш охи, агар ҳама ки рӯ бигардона, мо ҳамин чизе ки дар ҷое ки мешинем, қолаллоҳ, қола расулуллоҳ, ҳеҷ чизе бегона нагуфтем. Мо ранги онҳо хеле ҳалқа намезаниму гӯшти муллоҳоро бихӯрем. Вале саҳар китоб да хондам, мега аз ҳама да бадтарини хона ҳамун хонае ки дар онҷо гӯшти зиёд мехӯранд. Пайғамбар вақте ҳамин хел гуфт бо ҳикмат, асҳоб мега дар ҳайрат монанд, гуфтанд гӯштхӯрира қатъ кардан дар кор, ки касе гӯшт зиёд бихӯрад, бадтарини хона будааст. Баъдан пайғамбар гуфт, ман аз гӯшти ине ки тановул мекунед намегӯм, аз ин мегӯм ки дар кадом хонаи ғайбат зиёдай, ӯ бадтарини хонаай. Яке дар ҳалқаҳои ино, бародари азиз, фақат ғайбати муллоҳоай, ғайбати пешвоҳоай, фақат масъалаҳои ихтилофиай. Хай, худои меҳрубон, як азизои худо мегӯянд ки роҳ бад марав ки бад афтӣ, чоҳ дар роҳ макан ки худ афтӣ. Ҳар як ами чоҳкан худаш зери чоҳай. Мо аз барои худо ки ҷойда нишастем, гап мо назадем. Ҳамин 10 солам микрофон доштем, ягон тай ҳамира лаънатиам нагуфтем, ягон тай ҳамира худозадаам нагуфтем. Хоб, зеро ки мисол мумкин ки хай чизеро ки мо дарк мекунем, мефаҳмидем, инҳо шояд ки нафаҳманд. Вале ин чизҳо қатъи бояд кор кардан дар кор, роҳҳоша ёфтан дар кор, ки сабаби ҳамин пешрафти мо нашавад, сабаби ҳамин ҳалқаҳои дарси моро айбай набаранд. Хуб, ҳамин қадар чиз моро ноором кардагия. Дигар алҳамдулилло, ин мерем, ин пешвози мардума мебинем, ин муҳаббати мардума мебинем. Мо дар пешвозш майлаш мардума масҷидӣ мебинем. Ин қадар ин кӯчаҳоро бинем, ҳар як дидагида як занак омада будааст ай Тоҷикистон, хонаи мардак шуда, баъд як бега мега биромадаем, шаҳрро тамошо кардем, хуб тамошо кардаем. Баъд кадом рӯзе маъракаи занҳо буда, гуфтааст: э, ҳамин ман мардак нестам, агар не ба ҳамин занҳоеро ки дар ҳамин ҷо мебинам, ҳар рӯз як зан мегирам. Ба номи худо, ҳамин хелда гуфтааст, ман мардак нестам, гуфтай. Ваило ба ин таъриф ки офарини гуфтаи мардакҳои шумо, офарини мардакҳои мо, гуфтааст ки ё авлиё ҳам гуфтааст, бо ҳамин қадар нағмаву нағомоти занои ҳамиҷа доранд, бо ино хучона медоранд. Ҳамаи доштан ай рӯи имон ай, бародари азиз. Инҳо мардакҳо мисол гӯш кардан ё хондан, имрӯз хучона нигаҳ медоранд. Ва ило охир агар мурда ки набошӣ, ҳаракатат ба сӯи мо ҳаст. Хай, ҳазрат ҷамоаи моро худоё дар роҳи рост ҳидоят, тавфиқи ҳидоят насиб рӯзӣ бигардон. Аллоҳи зулҷалол ислому муслиминро дар тамоми кураи замин пирӯз бигардон ва душманони дини мубини исломро оҷизу нотавон. Ҳамҷо хестанда эҳтиёт кин, тори сартон дар чӣ назанад. Майли, мо вақтон чӣ хеле ҳамин пая мисолан мошини ма дар се чор сад ман имомо гуфтагием тавараки ду ракат моз мачиди ҳамин моду мехондем, як саҳн шуда як тамошо мекардем. Дига отари вақт надорем. Ман гуфтам имома хай қабулай, дигар ки тари вақтомо нашавад. Вақт нагирем. Ҳамҷа зиёрат кунем, чиз нарем, ҳамин ҳамҷа бишинем. Зиёрат.